امروز در نشست وزارت کارهای داخلی تاجیکستان گنرال پالکوونیک рамазон раҳимзода гуфт ки муҳлати ба қайдгирии симкорт ва шиноснома дароз карда мешавад. дар ин бора ҳуҷҷатҳои зарурӣ ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод карда шудааст. аз ҷумла сардори хадамоти шиносномавию ба қайдгирии вазорати корҳои дохилӣ полковник милитсия халилзода ҳусейн гуфт: оиди иваз намудани шиносномаҳои барориши соли 96 нафарое ки бо шиносномаҳои барориши соли 96 симкартаҳо доранд, оиди иҷроиши қарори ҳукумат таҳти рақами 207 дар ҷумҳурии тоҷикистон фақат дар соли 2019 1 миллиону 278 ҳазор шиносномаҳо иваз гардиданд. оиди маълумоти хадамоти алоқа ки ба мо пешниҳод карда буданд, зиёда аз 3 миллион аҳолӣ бо шиносномаҳои барориши соли 96 симкартаҳои худро доранд. бояд гуфт ки симкортҳо 15 феврал қатъ карда намешавад ва эҳтимол меравад то 15 август муҳлати он дароз карда шавад. аз ин лиҳоз агар шумо хоҳед ки маълумоти бештар дар бораи ин гиред, ба сомонаи пресса TG дароед ва мутолиа намоед ва ба YouTube канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед.